бародарои қисми диими ҷавоб дар саволҳои шумои оиди блогерӣ, касе қисми якумша тамошо кардагӣ нестай, ҳатман бидуроед тамошо кунен. Ва як чиз дига ки ман дар видео гуфтам ки савол бошад дар кадом видео бинависен, махсус ман ссилка мондам. Бо дар як видео нависондиян ки дар уҷа бояд нанависӣ, яъне дар видеои қисми якумаш нависондиян. Махсус бародаро ссилка ман мемонам дар описанияи видео, саволотон бошад дар ҳамон видео бинависен, барое ки ман бидонам ки комментарияи киро хондам, саволи кида ҷавоб кардам. Масалан дар ҳар ҷо бинависен, ман наметавонам ҷидо кардам. Мумкине ки ман дар савола ду бор бо ответ бутам. Махсус ссилка мемонам дар описания, дар ҳамон видео фақат саволотона бинависен. Ва ман дидам бисёр бародаро хоҳиш кардан ки канали маро бин, мисол дар бораи канали ма гап зад. Мумкине ки дар оянда ягон видео ам хеле кунем ки ман каналҳои шуморо анализ кунам. Агар ама хел боша, бидроен ссилкае ки ман дар описания мемонам, дар видео дар ҳамон ҷо бидроен бинависен гап саволҳои худтона. Дар ин видео нанависен. Бародаро омада, салом алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Ва бародаро фаромӯш накунен канали Шарипов лайфи мара. ссилкаш дар описанияи видео аст, ҳатман бидуроен. дар видеои имрӯза бародаро гап мезанем як чанд суханҳо аз китоби Роберт Киясаки «Бедный папа и богатый папа», яъне падари бою камбағал. Ва чӣ гуна ту барои сум да ту кор куна мефаҳмонам. Тарсе ки дар кӯдакӣ шумо метавонед ки дар ҷанговарҳои дӯстдоштаи худтон ё ин ки ягон намуди бозингар агар мухлис бошен, метавонед ставка кунен, сум кор кунен. ссилкаш барои гузаштан ба бозӣ дар комментарияи видео закрепит кардагиам. Файзов ТВ, салом ака, алейкум салом. Ҳамин канала чандта жалоба биёяд маҳкам мешавад. 3 та жалоб дум ба дум биёяд. Агар масалан чӣ хел дум ба дум? Як жалоб 3 моҳ срок дорад. Мисол як та жалоб меояд 3 моҳ тра мақсад эфирта мекушанд ё ки ягон кор дига мекунанд, то ҳамин жалоб 3 моҳа буд ношида, як та дига меяд, 2 та мешавад. Иде тара срокош буд ношида, 3 мешавад, канали тра маҳкам мекунад. Так мешавад ки жалоба ти роҳӣ кардагиша удалит кунӣ. жалоби роҳӣ кардагира YouTube худаш сроки худаш қади удалит мекунад. 3 моҳ срок дорад. Агар 1000 жалоб шавад, не ки ягон проблема накарда бошӣ, видео ё байд ё сурати дига одам партофтагӣ набоша, ҳеҷ намешавад. Ҳама каса тиҷи ту нафаҳмидӣ, бародар дар ответ дагӣ, ту жалоб гуфта чиро дар назар дорӣ. У жалобе ки тамошобин медурояд дар тах пажалобатса мега, у ҳеҷ нестае. У ҳеҷ кор наметавона карда. У барои у дар ҳолат ягон кор карда метавона ки ай ҳадди баъд агар одамо бисёр бинависонанд. ин жалобоира мумкини бародар назар дошта бошад, серьёзни жалоба, жалобои авторски правора. Мисол навози мегирем, ту нами видеои мара мегири дар канал мепартой, ма жалоб мепартом авторски права. YouTube мегум ки нами одам видеои мара дыздид. Тра так жалоб мепартоя нарушени авторски права. 3 моҳ канали там хел қалақош дохтагӣ места. 3 та агар ам хеле гирифти, тамом канал тайдаст мети. 5 TG live. Салом алейкум акай Муҳаммад, алейкум салом. Ман мехоҳам фаҳмам ки шумо видеоҳотонро дар компютер бо кадом программа монтаж мекунед? Видеора ба программаи Adobe Premiere Pro. Сомон 2000 ака монетизация гирён нашидест, навис WhatsApp агар менависти хела минадор мешидем телефон. Монетизацияра нависонда наметавонам, не ки монетизацияра ура ҳеҷ кор карда наметавонӣ. Ту вақти падават кардӣ, агар канал видеои худат боша, ждат мекунӣ. Видеои худат набоша, ҳеҷ ждат накун. Тура қабул намекунам. Отказ меояд. Ва бо мегум бародаро, ман як бародар дига ам хидмат нависондагӣ буд, мегум видеои худат, мега ака ҳамаш видеои хидмат. Гуфтам ку бия будуром, ссилка канал та гуфтам парто, мепартоя. Инеми ай ҳар ҷо видео, ҳар клип скачат кардагӣ партагӣ. Мегум охи видеои худ нест, мега ака ба худо худ монтаж кардагӣ. Видеои худ гуфта бародар ҳамуро дар назар дора ки ту худат гап мезанӣ. Нами видеои канали ма, видеои ма ба дам ҳолатие ки ма гап задестам. Сурати май. Бале ҳатто агар ма дар инҷа шози барм дар видеои дигар нишон бутам дар бораи у видеоам гап занам, всё равно видеои ман барое ки автори канал дар худ шиштагӣ гап задеста. Ира меган видеои худат. Мисол навоз як примери оди мегирем, як видеои пешина дар видеои зуҳур кардем ба ёд дорен. Мисол инами видеои фокуси зуҳур буд ку видео ай канали бародар Дон Жуан гирифтем. Видео автораш зуҳурай. Не ки якмин шида видеора дар каналш ки партофтак. Мисол мегирем Дон Жуан, Дӯстмурод Шарипов. Видео шид ай Дон Жуан. Хатия автораш зуҳурай. Одам уай, не ки дар канали у партофтаги видео ай у шид. Баъдан ма видеора гирифтам дар канали худам партофтам ба сурати худам. Дар пушти ма видеои у буд. Правильно? Ана ҳозир уже видеои ма шид. Ана агар ҳамон видеора ки ма гап задестам дар бораи фокус
агар ту бигири дар канал партой ман метавонам ту тажал партом барои ки уже видеои машид ман уже дар бораи у видео гап задам яъне ки фаҳмидем бародаро яъне ки ту наметавони видеоро просто ҳамхел бигириву бе ягон тағйирот дар канали худат партой видео уже айти нест тағйирот ворид карди ин мешава абзор яъне ки ту дар бораи видео гап задӣ дар ин ҳолат видео мешава видеои шумо 555 TV ман ҳамаи чиша мефаҳмам 100%. Сабаби ёд гирифтанам видеои шуморо тамошо карданмай. Молодец. Ҷовид AG Pro официал. Бародар чӣ хел подписчик ҷамъ кунем? Видео мекунӣ браҷон, видео мекунӣ, видеои качествени мекунӣ, ждат мекунӣ. Видео карда, ждат кардан мегирӣ. Ҳама хелаи блогери тоқат металабад. TV брат ман мехоҳам каналма реклама кунӣ. Ман 100% ман каналма пеш мебарам. ҳама хел чокунум реклама мекунӣ каналма. Ай шумо як реклама илтимос. Любой чиз, любой касе ки ба ҷамъият зарар намерасона рекламаш мекунем. Албатта ки реклама бесум нест. Кори блогер ҳама реклама. Чиба намекунем? Мекунем. Меҳраб Иран брат чӣ хел репҳои каналма ба авторски монум ҷавоб те. Агар репсаро худат бошӣ, ты худ бисарои репа. Репой худ боша. Ту уже авторский видео хита. Просто гирифта партофтан. Не ки агар репор ҳар ҷой дига гирифта партофтагӣ бошӣ и ҳеҷ хел. Ози ман каналта мебинам. Чие дай каналта? Ин эра репи Меҳроб мега. Короче ҷаҳамаш под номи Меҳроба. Агар худат бошӣ, сарояндаи ами реп худат бошӣ. Агар и уже авторский хита ҳеҷ хел. Ам хе партофтан мега хита. M Sport брат илтимос ба кадом программае ки монтаж мекунӣ, ссилкашамон او ссилка надора брат. Adobe Premiere Pro мехарира. Зикр акай Муҳаммад ман видеои хита тамошо мекардам. Оста дар блогери меербастам. Насиб сарш кунам. Чӣ хел кунам ки видеоҳомона бисёр тамошо кунам. Каналам ранги видеоҳои хитай. Ҳозир мебинем. Видеота ку бинем. Чӣ хел Ҳабиб ба ин рӯзо расид. Самурайский вампир тарзи наворгирӣ. Донҷун сигарет ба организми инсон. ҳаёти ҳозираи Жан-Клод Ван Дам. Так, туда совет брат. Музиката паска, музикат баландай, даем микрофон бихар, овоз тозатар боша ки тамошобина приятный бошад гӯш кардан. Слишком овоз гӯш хорошая. Ва ҳама хел просто тез видео кунед. Каналое ки навайн ку тез видео кунед. Да я моҳ я видео попарту ждат кунед, да подписчик намия. Ҳар рӯз видео мекунед. Ҳар рӯз видео мекунед. Вале бисёр одам да фикр мекунад ки видео мекунам ма бефоида. Ҳама хела аввал шом хела. ҳар рӯз видео мекунем бе фоида тада ҳеҷ намеяд дар корша залал меяв фоида намеяд барои чӣ ки аввалаш ҳам хела блогерра. Муроҷон Абдуллаев салом акай Муҳаммад ман канал нав ҳуй кардам як рӯз пеш. Чӣ хел кунем ки сум бигирем? Як рӯз пеш канал ҳуй кардай бародари мо мехоҳад ки аллакай сум бигирем. Ту браҷон нав донара шунонди ки ура обте ура гирча сӯз ки нигоҳ ки камеброя у дубарга мешава бо болон шидан мегира тоза ки ура баъд нигоҳ ки кай пумча мекуна кай мебанда. Ти имрӯз канал шуди пагасум кор намекунӣ браҷо. Так канал да подписчик дорӣ дар бораи модар бандаи Аллоҳ бошен. Ризқи тоҷика бинен, девона шай, обуна шавен. Так, обуна шавен. Яъне ки чиз ёфтаи партофтаи. Ти канал надорӣ буге ман мешава бародар. Бародаро, илтимос канала блогерира и кори ҷиддӣ қабул кунед. Шумо канал мекушоед, канал кушоде меги, блогер шуде мегӯ, ай ҳар ҷоям ҳар чиро гирифта партофтан мегирӣ. Бо ноид мекунем ки чиба подписчик намеяд, чӣ хел кунем, чӣ хел накунем. Охи хеле намешавад. Блогери да аввал расход мекунӣ, оборудование мехарӣ, вақт ҷидо мекунӣ, серьёзный кор мекунӣ. Ин кори хеле ҳавоӣ нест. Ай коре ки ту натиҷаша як чизи хуб интизорӣ, ай коре ки ту дар оянда аю сум кор карданӣ ту фикр мекунӣ, ту реале ай воздух сум кор мекунӣ. Ё ки дар комментариҳо менависанд ки блогерҳо бедард меён сум кор мекунанд, ҳам корро бовар карда хиёл мекунӣ як канал ҳуй мекунам ҳарчи мепартам сум кор мекунам. Не, блогери сум бедард меён нест брато. Реале меҳнат мекунӣ, мера оборудование мехарӣ, вақт ҷидо мекунӣ. Ин меҳнати худша дора. Серьёзно бихапен мешава. Ин хеле ҳавоӣ накунин, ҳавоӣ хад намешава. Салом бародар, нав дуромадам канали наву табрик раҳмат алайкум салом. Дар бораи один эксперт ман медорам регистратсия мекунам бо логин парол мепурсад. Баъд одам ба ҳақла пурсидам мега ҳамаш дуруғай, просто реклама. Шумо чӣ мегин? Одами ба ҳақла пурсиди, ҳам хеле одам ман хеле гуфтам, дуруғ боша, просто реклама боша, у одамо блогерро сум метан ки моро реклама кунед. Не за что, просто моро реклама кунед. Одами пурсидагид гарани ба ҳақл буде. Вақти регистратсия мекунед, тра логин парол метата. Варди ин бора ки дуромади, албатта ки логин парол ка мезани. Логин парол барои чие ки мақсад
лишний кабинет дигар кас надора, логин, пароль и ключи тай хонат меброи хонат ҳама хам намекунӣ. Як бор регистрация кар логин парол мега, логин парол та ба ёд мегирӣ, дуромадан да мезанӣ. Тамом. Ака дар бораи да главни видео чӣ тавр сурат монда мефаҳмонда ё номи приложениеро мегуфте ки ака боқӣ дар панелои ало бошед, гап нест барои видео. Дар болои главни видео сурат мондан ма через программаи Photoshop сурата редактировать мекунам ва мемонам ша. Агар канал нав ҳуй кардагӣ боша, подтвердид кардагӣ набошад, ту сурат монда наметавонӣ. Подтвердид кардагӣ яъне чӣ? Яъне ки через номери телефонот подтвердид кардагӣ бояд бошӣ. Баъд ту метавонӣ чӣ монӣ? Дар главни видео сурат монӣ. Ҳамҷо махсус ҷо аста, махсус функсия дар панели телефон дора ки ҳуй мешава, баъд метавонӣ монӣ. Азамдин ака I1 XBet ссилка гириша нишон бута, я брат мефураш рекламаш кунад, неки намеоваша ссилкаша гирифта ёрдам ку. Акаш дадорум. И каналои майда чайда намешава. Не канали хит 79 подписчик дора, агар хита назар дошта бошӣ намешава. Канали калон боша, бинависен нам чӣ ма меброя. Даниёи мо замҷа меброя. Канали калон боша, ай 15000 подписчик боша, бинависен пайвастш мекунем. Ва саволи навбатӣ бародаро. Шаҳмир Гадоев менависонад. Бародар мисол канала кушодем. Чӣ хел подписчик бисёр кунем? Дар комментария нависем. Бародар канал кушодем, чӣ хел подписчик бисёр кунем? Дар комментария нависем. Нависондай. Дар комментария чӣ менависӣ? Ё ки дар назар доштӣ ки дар комментария нависен. Дар комментария нависем. Ма живое гуфтам ку ответом метам. Вақти канала кушодӣ, чӣ хел подписчик бисёр мекунем? Ҳеҷ вақт агар дар комментария нависем, агар ҳамеро дар назар дошта бошӣ, ҳеҷ вақт дар тай комментариҳои видеои дигоро надорон нанавис ки илтимос дар канали ма подписатсия кунед, илтимос обуна шуд. Ба ихели наметавонӣ подписчик ҷамъ карда, иш 100% гаранти қатӣ. То вақте ки ҳамин кора бисёр мекунӣ, ту дар рӯйхати чорни YouTube дохил мешавӣ, яъне ки комментарияи тира спам мекуна YouTube. Мада миёя комментариҳое ки дар спам дохил мешаванд, медонам ма адобришон мекунам, меброянд, мебинанд комментариҳоро, хиёл мекунанд ки ҳамаш ба хайра. Не, бисёр блогерҳо мақсад адобрид мекунанд, шумо комментариҳоро мебинед. Не ки шумо уже дар рӯйхати YouTube постоянно мумкин нест ки як хел комментария думбадум дар ҳама ҷо бинависед. Ҳамон одамое ки хиёл мекунанд ба ҳамин роҳ подписчик ҷамъ мекунӣ, медороянд дар ҳамон гап менависанд. Неми ҳаст як хел одамо ки дар як видеои ман медорои 30 та як хела комментария, илтимос обуна шав, илтимос обуна шав, илтимос, ё ки дар ҳама одамои комментария менависанд, дар ҳамон медороя дамо обуна шав, дамо обуна шав, дамо обуна шав. Комментариҳои шумо ҳуй нест асосӣ бародаро. Ё спам партия YouTube комментариҳоро ма уро ҳуй мекунам. Иҷозатон метам. А представить кунед ки агар ма бугум ки бале тасдиқ кунам ки спамай, дусе блогер дига ҳам хеле куна, и каналтон оқибаташ бемаъна мешавад. Накунед. Мегзарем ба асосӣ чӣ хел ту подписчик миёрӣ, чӣ хел тира тамошо мекунанд. Бародаро видео мекунӣ ва бозам видео мекунӣ. Яъне ки неми сар мехези видео мекунӣ, рӯзи дигаш видео мекунӣ, рӯзи дигаш видео мекунӣ, хеле видео кардан мегирӣ. YouTube ҳам хеле ки ту 1 моҳ 2 моҳ ту сразу аюсум кор намекунӣ. Видео кардан мегирӣ, тоқат мекунӣ. Там сразу намехезад. Дар 10 видео ту подписчик намегирӣ, мумкин дар 20 видео ҳам нагирӣ, а мумкин ки дар 5 видео бигирӣ. И зависит аю мекунад ки видеои тира чӣ хел одамо тамошо мекунанд. Ва видео мекунӣ гуфтан у маънои ура надора бародаро ки шумо медороед дар Instagram ё ки дар ягон каналои приколи ягон чира мебинед, опа скачат, загрузид дар канали худат. И хеле не бародаро. Ина дидия мисол одамане блогера. Мешини камера мемонӣ, видео мекунӣ. Вақте ки видео мекунӣ гуфтан шид, у маънои уро надора ки ҳар ҷо ҳар видеоро бикан парто. Ти як саволам дар худат. Ту медорои дар канали подписатсия мекунӣ, ки хеле медорои дуруш примусра. Фикс знае да уже чие. Ай ҳар ҷо ҳар чӣ гирифта партофтаги. Ту мекунӣ дар хеле канал подписатсия. Ту вақте ки блогери пеш ай ҳама ту дар худат савол бутӣ. Ту агар мешиди дар ҳамин канал мекади подписатсия, баъд ту худат ҷавобша худат беброрӣ, баъд ту уже мефаҳмӣ ки ма чӣ намуд видео кунам, чӣ намуд видео накунам. Ҳеҷ кара даже намепурсӣ. Ҳамин канал та бин, хита савол буда ки ма агар подписчик мебудам, тамошобин мебудам, да ҳамин хел канал мекардам подписатсия ё не. Ва вақте ки видео мекунем бародаро аҳамият битен качествои видеоро, качествои звука, тарзи гапзанира. Ҳеҷ кара намефора ки звуки фх кардагӣ, фш кардагӣ, видеои хира, часпондагӣ. Хеле михтон мефаҳмеда бародаро. Тира не хита мисол нами хита чӣ хел видео мефора тамошо кунӣ. Ҳам тамошобинам ҳам хеле. Мефораш ки тамошо кунад, роҳат кунад. Качество дошта бошад. Ва пеш ай ҳама ё бародаро видео бояд ки ба худаш як мазмун, як маъне дошта боша, як чиз фоиданок боша. Мисол ҳавои видео не ки ма видео кунӣ бугӯ ки ма кроссовкима пӯшидистам. Мисоли хеле намешавад. Видео мазмун чӣ дошта боша. Бародаро дар инҷа саволҳои нависондагитон ба охир расидак. Фикр мекунам ки
фаҳмо ҷавоб додам. Бо агар дар парентини савол шид фақат дар ҳамун видео бо ссилкаш мемондагиам фақат ҳамуда бинависен. Бо вақт ҷудо мекунем, ҷавобтон мегардонам. Ренди Ортон: салом ба ҳама бародарон. Заработат ва интернет 2019. Салом ба бачаҳои Киров Д. Бадияи Рӯзобод. Дунёи ман. Салом аз номи Ҷобиров Шодибек ва беҳтарин канали YouTube Эсим Шарипов. Алейкум салом брат. Раҳмат, саломат бошӣ. Калхозободиё зинда бошин. Абдуши: салом ба халқи Қурвон. Кирови 1. Ба Умед Абдулло Муҳаммад ба мактаби 6. In 5 Production. Аввал салом алейкум ва алейкум салом ва баъд саломи мара ба бачаҳои 5 бирасон. Умрон Одинаев: салом алейкум ба мардуми Файзобод айноми ма ба номи Акай Аҷам. Заид 1992. Салом алейкум ба ҳама муҳоҷирон. Сафарали Қаландаров: салом Акай Муҳаммад. Алейкум салом ва саломи мара ба тамоми мардуми ғариб ва мардуми Тоҷикистон расон. Меҳроҷдин Тиҷикӣ: салом алейкум Акай Муҳаммад ба хидат. Алейкум салом ва ба тамоми халқи Кӯйбеш. Савхози Илич, деҳоти Арху. Роҳи ҳақ: салом Акай, я шӯхӣ барои ғарибо. Як рӯз я тремчик чисотка мешава. Баъд танҳоша хоридан мегира ки гӯшуш мехора. Гӯша мехора ки гӯшуш мекана, айтриза мегира мепартояш. Бо мехора ки биниш мекана. Бо мегира ишам айтриза мепартоя. Баъд амраш мега: ҳа, оста гирехтаисти, ҳа? Раҳмонали Ҳусейнов: афанди пеш духтур меравам, мега духтурҷон, ман хар бар ин кор мекунам. Хирс бар ин хоб меравам. Аммо саг бар ин хароб шидам. Чӣ маслиҳат метиҳем? Духтур мега: шумо бояд гов бар ин бихӯрен. Садои Ирфон: як ҳазл. Моҳигир моҳи қапӣ мерава, кирми лоихрак тамом шидай. Баъд моҳигир дар коғаз кирми лоихрак менависа, дар чангакш кашол мекуна, мепартоя овуда. Баъд чангакш кливат мекуна, мекаша, мебина ки моҳиам дар коғаз моҳӣ нависондаи роҳӣ кардаиш. бардор дар ҳаминҷа видео ба поён мераса. Хайр то видеоҳои оянда. Блогерои Новичок да барори кор пешравӣ.